اساسگزار صلح و وحدت ملی، پیشوای ملت، президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар идомаи сафари корӣ дар шаҳри турсунзода аз хоҷагии деҳқонии ангурпарварии ҳоҷӣ неъмат боздид намуданд. хоҷагии деҳқонии ангурпарварии ҳоҷӣ неъмат соли 2011 таъсис ёфта дар ихтиёри худ 105 гектар замин дорад ва аз ин ҳисоб 100 гектараш тогзор мебошад. дар хоҷагии мазкур 165 нафар саҳмдор фаъолият дошта қариб 15 навъи ангур аз ҷумла шоҳона, ҳусайнӣ, ғалаба, кардинал, сисолагии истиқлолият ки хуштамъу болаззат ва аз лиҳози экологӣ тозаи табиӣ мебошанд, кишту парвариш мекунанд. соли дуюм аст ки дар хоҷагии деҳқонии ангурпарварии ҳоҷӣ неъмат парвариши ангури навъи президент ба роҳ монда шудааст ки ҳосилнокии баланд дорад. бояд тазаккур дод ки муассиси хоҷагии деҳқонии ангурпарварии ҳоҷӣ неъмат деҳқони бо таҷриба ва токпарвари шинохтаи ҷумҳурӣ Неъмат Усмонов мебошад ва ҳоло роҳбарии хоҷагиро писари ӯ Расул Неъматов ба уҳда дорад. бобоимон ангурпарвар буданд, падарамон ангурпарвар, ҳоказо ман худмонам ангурпарвар шуда. аку чизе ки худомон медонем и қатъи худамон нараваду мардум ёд бигира, манфиатмон ба мардум, ба ватан, ба халқ бираса. ба сохаи токпарвар ва боғ аҳамияти ҷиддӣ дода истодан. ҳозир як хел мардум мебиён маслиҳат мепурсанд ё ки ниҳол мепурсанд ҳоказо. асосан дар вилояти Хатлон бисёр боғҳо шинонда шуда истода, лекин аз ҷиҳати набудани мутахассиси ангурпарвар ҳосилнокӣ мумкин кам боша, мумкин ягон касалӣ зер мекуна. ҳоказо ба мутахассиси ток ангурпарварӣ ва ё эҳтиёҷ доранд. барои ҳамин ман фикр карда истодам ҳозир аз тарафи худам як кӯмак кунам. ҳамин хел ният дорам. кадом хоҷагӣ ки ангур кошт, фикри ман аст, вай одам аз токбурӣ, масалан аз моҳи феврал якта дута ҳамун коргарашонро мутахассисонро роӣ кунанд. як кас не, ду кас не, мумкин 30 кас боша, мумкин 50 кас боша. и азоб накашӣ, и роҳатша намебинӣ. биё яъно иҷа дар токбурӣ иштирок куна. дар дасташ қайчи бо мутахассисо қатъӣ гашта бурад ангура. мана бинем ки аллакай мутахассиси ангурбур баъд дору мешапанд ва иштирок мекуна. худаш хонда мебинад ки чӣ дорӣ, барои чӣ зада истода. ихел дарса дар ҳар ҷой намегира. фикри ман то ангур пухтана ҳама одам ҳар кора сезонашда 15 рӯз 20 рӯз омада иштирок карда давоми як сол мутахассиси ангурпарвар шуда рафтаниш мумкин. аҳли заҳмати хоҷагӣ бо истифода аз обу ҳавои мусоид ва усулҳои санҷидашудаи парвариши боғи ангур ҳамасола ҳосили фаровон ба даст меоранд. президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ҳудуди хоҷагии деҳқонии ҳоҷӣ неъмат аз боғи ангур ки бо санъати баланди касбӣ кишту парвариш меёбад шинос шуда таъкид намуданд ки аз хушаҳои сербори токҳои ангур аён аст ки ҳосилнокӣ имсол фаровон аст. ба иттилои мутахассисон аз 1 гектар боғ аз 30 то 40 тонна ҳосили ангур рӯёнда мешавад. падарам кати якҷоягӣ баъд додарои падарам ҳаст. ино кати якҷоягӣ ба маслиҳат соҳаи ангурпарвариро пеш бурсодем. на фақат хоҷагии мода, тамоми хоҷагиҳои деҳқонии ҷумҳурида муҳтарам пешвои миллат ҳама вақт дастгирӣ карда омадагӣ ҳама мо мебинем. масалан деҳқонода ёрдам шава гуфта бигирем аз фурӯш ягон намуд андоз нест. хеле
ман бисёр давлатҳо гаштагим хеле шароит нест. аз ин лихоз аз номи мардуми шаҳри Турсунзода муҳтарам пешвои миллат монда раҳмат мегӯем. мо дастгирии пешвои миллат монд бисёр хурсанд ҳастем. мо оддӣ деҳқон, барои деҳқон чӣ дар кор? Дастгирӣ дар кор тамом. яке аз самтҳои дигари фаъолияти хоҷагӣ ниҳолпарварӣ мебошад. дар 0 аз 135 гектар замин парвариши беш аз 40 намуд ниҳоли дарахтони ороишиву сояафкани нодир ва мевадиҳанда ки ба иқлими Тоҷикистон мувофиқ мебошанд парвариш карда мешаванд. бо дар назардошти таҷрибаи бои ин деҳқони асил дар соҳаи ангурпарварӣ, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дастур доданд ки дар заминаи хоҷагии мазкур машғулиятҳои амалии саҳроӣ бо ҷалби мутахассисони хоҷагиҳои токпарвари мамлакат ҳамасола ташкил ва баргузор карда шавад. ҳадаф аз роҳандозии ин тадбир амалан хубтару беҳтар омӯхтани нозукиҳои бунёди боғу тогзор буда ба ин восита барқарор ва васеъ кардани заминҳои боғҳои ангур дар мамлакат мебошад. истифодаи босамари таҷрибаи мазкур имкон медиҳад ки истеҳсоли ангур дар ҷумҳурӣ ба маротиб зиёд гардида содироти он ба хориҷи кишвар бештар карда шавад. сарвари давлатамон чӣ хел деҳқонда кӯмак карданд ина ҳис мекунанд. барои ҳамин бисёр эътибор метиҳанд, бо чеҳраи кушод муваққатӣ салом алейк мекунанд, ҳолпурсӣ мекунанд, камбудоро мепурсанд. аз ин албатта мо хеле қувват мегирем. меҳнати деҳқонда як баҳо метиҳанд. вақтиш омадае ки сортҳои навъҳои хушк мешудагӣ ангурро бисёр кунем. як тарафиша фурӯхта мегирем, як тарафиша хушк карда мегирем, як тарафиша сардхона ҳама хеле кунем, бо ҳосил нест набуд намешавад. сол ба сол талаботи ҷаҳон ба ангурои Тоҷикистон, меваи Тоҷикистон ба сол зиёд шуда истодааст. мақсад хеле бигирем экологически тоза маҳсулотда, боди ҳавои мо тоза, оби мо тоза, дар ягон рӯи дунё хеле шароит нест. аз ин лиҳоз мо навъҳое ки барои роҳ, барои содирот бисёр мувофиқ бошада, мақсад пӯсташ ғафс бошад, ҳам ширин бошад, ҳама тарафа касалиёда масалан тобовар бошад. маҳсулоти мо асосан 80% содирот мешавад. давлатҳои Қазоқистон, Федератсияи Россия, Афғонистон, Покистон то давлатҳои Европа ҳам содироткар шудем. ҳамчунин дар 1.5 гектар замини хоҷагӣ кишту парвариши сабзавоту полезӣ ба роҳ монда шуда ҳар қитъа замин бо самар истифода мегардад. самти дигари фаъолияти хоҷагӣ чорвопарварӣ мебошад ки 2000 сар гӯсфанд парвариш карда мешавад. барои таъмини ғизо ба чорво дар қитъаҳои алоҳидаи хоҷагӣ ҷувори макка ва юнучқа кишту ҷамъоварӣ шуда чорвои майда дар ҳама фасли сол бо хӯроки хушсифат таъмин аст. ҳудуди хоҷагӣ ба масофаи зиёда аз 5 километр роҳ асфалтпӯш карда шудааст. кишоварзони шаҳри Турсунзода ба сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон маҳсулоти дастранҷи худ аз ҷумла ғалладонагӣ, сабзавоту полезӣ, навъҳои гуногуни ангур ва дигар намуди маҳсулотро ба намоиш гузоштанд. ҳамасола аҳли заҳмати шаҳри Турсунзода бо кишту парвариши маҳсулоти кишоварзӣ дар таъмини амнияти озуқавории мамлакат саҳми назаррас доранд. мувофиқи нақшаи дурнамо соли равон дар 21216 гектар замин кишту парвариши маҳсулоти гуногуни кишоварзӣ гузаронда шудааст. истеҳсоли маҳсулоти тару тозаи табиӣ дар гармхонаҳои ҳудуди шаҳр низ хуб ба роҳ монда шудааст. ба иттилои масъулон дар шаҳри Турсунзода замини умумии боғу тогзор дар ҳамаи шаклҳои хоҷагидорӣ 5453 гектарро дар бар мегирад ки аз ин ҳисоб 1795 гектар боғ ва 3658 гектар тогзор мебошад. ба президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ доданд ки соли ҷорӣ дар баробари таъмини бозори дохилӣ аз ҳисоби хоҷагии мазкур қариб 500 тонна ангур ба хориҷи кишвар содирот карда шудааст ва ин раванд бо маром идома дорад.
бо мақсади беталаф нигоҳ доштани маҳсулот ва дар ҳама фаслҳои сол ба мардум пешниҳод кардани ангури тару тоза дар ҳудуди хоҷагӣ сардхонаи замонавӣ бунёд гардида иқтидори ғунҷоиши он 1000 тонна маҳсулотро ташкил медиҳад. Сардхона дорои 12 нуқтаи нигаҳдории маҳсулот мебошад. пеши муҳтарам ҷаноби олида мо муаррифӣ кардем ин навъҳое ки дар ҷаҳон номдор аст, бисёр ноёб ҳаст, ҳамонро мо рафта ёфта ҳамин як ваҷаб қаламчаша оварда ҳамҷа зиёд карсодем. мо ҳамон навъҳое ки аз дигар давлатҳо чинда ҳар давлат ҷоида ки ҳаст мебинем ёфта оварсодем. мақсадмон чӣ? мақсадмон ҷои ангурое ки пешина вақти солҳои 70-80 бунёд шудагӣ ҷои ҳавайёро оҳиста ба оҳиста алиш карда сифата мастар кардан. ин ҳам ҳосилнокиш баланд, ҳам касалида тобовар, ҳам хароҷоти деҳқон кам мешавад аз ҳисоби дорӯи химикату зархимикатҳо, ҳам маҳсулот экологически тоза мешавад. барои фурӯш давлатҳои Европа мо бе ягон вай монеагӣ ваё мо бароварда метавонем. бо баъзи сортҳое ки ҳаст то хунукӣ 25 градус вай ҳаст, тоқат мекунанд. ангурҳои пешина бошад то 15 градус. барои ҳамин мо кофта омӯхта биромада мақсад дорем ҳамин худи падармон бори деҳқони асил шавему ангури тоҷикистонро худи тоҷикистонро дар тамоми дунё муаррифӣ кунем. бо роҳнамоии сарвари давлат ва ҷиҳати дастгирии сиёсати инсондӯстонаи пешвои миллат, роҳбарияти хоҷагии ангурпарварии ҳоҷӣ Неъмат дар амалӣ кардани корҳои хайру савоб низ саҳми назаррас доранд. аз ҷониби роҳбарияти хоҷагӣ ташкилоти хайравии эҳсони Сомониён таъсис ёфта сарпарастии 50 нафар шахсони ниёзмандро ба уҳда дорад. инчунин хоҷагӣ дар бунёду навсозии роҳу пулҳо, корҳои соҳилбандӣ, таъмир ва сохтмони муассисаҳои таълимӣ, тандурустӣ, ободонии маҳал ва чароғонкунии кӯчаҳо саҳмгузор аст. мардуми деҳқон сахӣ шуданаш доркор, бахил нест, сахӣ шуданаш доркор. сахӣ ки шуд аввало боғи худаш бобаракат меша. 5-6 сол пеш хавода абр ки биромад мо ташвиш мекаштем, барои он ки як қисми ангурмон ночинда дар танаи дарахт меистод. боронгарӣ дертар биёд нест номуд накарда ва як фурӯхтанома мумкин буд. лекин борон барвақттар борад, таги борон, таги барф монда ва талаб меёб. ана 5 сол 6 сол пеш як сардхона сохтем. ҳаво ки абрнок шуд, чинда ба сардхона ҷо мекунем ва я баъд бемалол то моҳи январа фурӯхтанома мумкин мешавад. ёдовар мешавем ки 27 ва 28 сентябри соли 2018 президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳамроҳи президенти ҷумҳурии Ӯзбекистон муҳтарам Шавкат Мирзиёев ва президенти ҷумҳурии Беларус муҳтарам Александр Лукашенко ки бо сафари корӣ ба Тоҷикистон ташриф оварда буданд, аз фаъолияти намунавии боғпарварони маъруфи номдор ва собиқадорони хоҷагии деҳқонии Ҳоҷӣ Неъмат ва Ҳоҷӣ Камол дар шаҳри Турсунзода дидан карданд. роҳбарони давлатҳо зимни боздид аз заминҳои хоҷагиҳои деҳқонӣ ки дар онҳо навъҳои ангури хуштам бо усули махсус парвариш меёбанд ва талабот ба он зиёд аст, баҳои баланд доданд. аснои боздид аз ангурбоғи ин хоҷагиҳо ба санъати хосаи парвариши меваи хуштам диққати махсус дода шуд. президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни шиносоӣ аз натиҷаи заҳмати боғдорон бо хоҷагидорон суҳбати самимӣ ороста барои истеҳсоли навъҳои ангур, таъмини бозори дохилӣ бо маҳсулоти хушсифати кишоварзӣ ва боло бурдани иқтидори содиротии мамлакат. инчунин анҷоми корҳои хайр ва саҳм гузоштан дар ободонии як гӯшаи диёр ба роҳбарияти хоҷагӣ изҳори сипос карда ба онҳо барори кор таманно намуданд.